додситони клуб эълон кард ки муҳокимаи 9 муттаҳам ба пайравӣ дар доиш ва таркондани мошини раиси дафтари ҳизби ҳокими Тоҷикистон ба зудӣ ба поён мерасад. дар бораи ин парванда Ҳамза Али Музофиров, додситони клуб, рӯзи 23 июл дар як нишасти хабарӣ суҳбат кард. баррасии парвандаи ҷиноятӣ дар суд рафта истодааст. бевосита дар ин парвандаи ҷиноятӣ ман иштирок дорам, айбдоркунандаи давлатиро дастгирӣ дорам. музокироту аз тарафи айбдоркунандаи давлатӣ баромад шуд. ҳозир айни ҳол сухани охирини айбдоршавандаҳо ва ба хонаи машварат дар омадани суд мондааст. мошини хидматии Салим Сайвализода, раиси дафтари ҳизби халқи демократӣ дар клуб, рӯзи 5 январи имсол дар ҳамин шаҳр таркид ва ӯро захмӣ кард. мақомот 9 нафарро дастгир ва ба терроризм ва даъват ба сарнагун кардани сохти конститутсионӣ муттаҳам карданд. номашонро ба истиснои насаби як нафар то ҳол нагуфтаанд. додситони клуб гуфт ки парванда муҳри махфӣ дорад ва барои ҳамин ҷузъиёташро ошкор намекунад. ӯ афзуд, миёни муттаҳамон як зан низ ҳаст. як нафар зан, аммо оилаи роҳбари гурӯҳ Маҷидзода ки аъзои ҳамин дасташидагӣ баъзе байрақи исломиро духта додааст. плюс ба гуфтаҳои шаҳвараш ва ҳам маслакони шаҳвараш амал мекардааст. ба гуфтаи додситони минтақа мумкин аст то аввали моҳи август ҳукми ин афрод содир шавад. парвандаи мазкур дар минтақаи клуб камсобиқа аст ва ба қавли афроди огоҳ ҳамин парванда сабаб шуд чандин афсари баландрутбаи ниҳодҳои қудратии хатлонро барои ғафлату саҳлангорӣ дар корашон аз мақомашон барканор кунанд.